салом алейкум додаталабони азиз, бо шумо ҳастам маълими Хайрулло аз фанни химия. давом метавонем таҳлили саволҳоро. яъне саволи чанд растем? саволи 88. дар қатори магний, калсий ва калий чӣ зиёд мешавад? яъне чӣ маъно дорад? ин гап маъно дорад ки магний, калсий ва калий маъно дорад ки дар семаи даврӣ магний, калсий ва калий, яъне чӣ хел рафтаг? магний, калсий ва чӣ? Калий. Чӣ зиёд мешавад? Не хел рафтаг. магний буд, калсий шид, баъд чӣ шид? Калий шид. Чӣ зиёд мешавад? вақте ки элементҳо, ман шумо мегӯям, нигоҳ кун. ду элемент дорем, франсӣ ва чӣ? Фтор. агар элементҳо тарафи франсӣ омадан гирифтан, майда тараф чӣ омадан? тарафи франсӣ омадан ягон тараф, хосияти металлии ҳисоби металли зуре ку хосияти металлишон чӣ мешаванд? Баланд мешаванд. агар элементҳо тарафи фтор раванд, тарафи чӣ раванд? тарафи фтор рафтан гиранд, хосияти ғайримметаллишон зиёд мешавад. фаҳмом? Тамом. Дальше мерем. Ана ки нигоҳ кун. агар хосияти ғайриметаллӣ мақсад савол чӣ гуфтеса? Чӣ зиёд мешавад? хосияти ғайриметаллӣ чӣ мешавад? нигоҳ кун. тарафи чӣ рафтеса? ихи рафтеса. нигоҳ кун. тарафи нигоҳ кун. магний буд, калсий шид, калий шид. майда тарафи чӣ рафтеса? тарафи франсӣ рафтеса. значит хосияти ғайриметаллӣ чӣ мешавад? паст мешавад. барое ки тарафи металло бирова хосияти ғайриметаллӣ зиёд, хосияти металлӣ зиёд мешавад ку хосияти металлӣ ки зиёд шуд, ғайриметаллӣ кам мешавад. радиуси атом зиёд мешавад. чӣ ба? барои он ки агар хосияти металлӣ зиёд шид, радиусам чӣ мешавад? Зиёд мешавад. яъне радиус қатъи хосияти металлӣ мутаносиби ростанд. металлӣ зиёд шид, радиусшонам чӣ мешавад? Зиёд мешавад. варианти Б мешавад. заряди ядро бачаҳо чӣ буд? заряди ядро протон. яъне нигоҳ кун, 12 буд, 20 шид бо 19 шид. яъне аввал зиёд шид бо кам шид. вақте ки зиёду кам мешавад, мо ба назар намегирем. варианти С заряд варианти С гуфтем. варианти Д электроманфиат ҳам чӣ мешавад бачаҳо? электроманфиат кам мешавад. чӣ ба? барои он ки агар хосияти ғайри металлӣ чӣ шид? Кам шава, чеҷа электроманфиатшонам чӣ мешава? Кам мешаванд. барои чӣ? барои ки мутаносиби ростанд, яъне бигем ҷуранд. фаҳмом? яъне ин тағйир намеёбад. тағйир мақсад чӣ хел бигем? ҷа аввал як зиёд мешавад, бо як кам мешавад. фаҳмом? инра бояд ба назар намегирем. яъне ҷавоби дуруст вариант чӣ мешавад? варианти Б. саволи 89. дар қатори алюминий, силисий ва карбон чӣ зиёд мешавад? бо ҳам айсем дар меоем. алюминий, силисий ва чӣ? Карбон. ина алюминий, силисий ва чӣ? Карбон. ина ихи рафтеса. диди? алюминий, силисий, карбон. яъне ай франси чӣ шидесанд? якта дур шидесанд. дар чӣ наздик шидесанд? дар фтор наздик шидесанд. агар дар фтор ки наздик шид, электроманфиат чӣ мешавад? Зиёд мешавад. чӣ ба? барои ки хосияти ғайриметаллӣ зиёд мешавад. тараф фтор ва ғайриметаллӣ ку фтор. хосияти ғайриметаллӣ ки зиёд шид, электроманфиат ҳам чӣ мешавад? Зиёд мешавад. заряди ядро чӣ буд? Протон шумо мебинед 13 буд, 14 шид, бо 6 шид, кам шид, як зиёд шид, як кам шид. инам ба назар намегирем. намешавад. варианти Б радиуси атом. агар электроманфиат ки зиёд шид, хосияти ғайриметаллӣ зиёд мешавад ку металлӣ кам мешавад. металлӣ ки кам шид, радиусш ҳам кам мешавад. хосияти металлӣ ҳам чӣ мешавад? Кам мешавад. яъне ҷавоби дуруст варианти А. соли 90. дар қатори силисий, фосфор, нитроген чӣ кам мешавад? дар ҷо чӣ пурсисай? Кам мешавад. бо ранг ҳам мегирӣ кор мекунӣ. силисий, фосфор ва чӣ? Нитроген. ина силисий, фосфор, нитроген. инам тарафи чӣ рафтесай? тарафи фтор рафтесай. кадомаш кам мешавад? электроманфиат зиёд мешавад. хосияти ғайриметаллӣ зиёд мешавад. барои чӣ? барои ки тарафи фтор рафтесай ку радиуси атом кам мешавад. яъне ҷавоби дуруст варианти С. заряди ядро боша якта, зиёд мешавад кам. инра ба назар намегирем. фаҳмом? саволи 91. дар кадом қатор элементҳо бо тартиби зиёдшавии радиуси атомҳояшон ҷойгир шуданд? мегӯям ин варианти абцд дар кадом қаторош элементҳои хеле ҷойгир шуданд ки бо тартиби зиёдшавӣ. бо тартиби зиёдшавӣ маъно дорад ки мисол 1 буд, 2 шид, 2 буд, 3 шид, 3 буд, 4 шид. тартиби зиёдшавӣ ихе наша ки 1 буд, 4 шид, 3 шид, 5 шид, хене. бо тартиби зиёдшавӣ мега. радиус кай зиёд мешид? радиус вақти зиёд мешид ки хосияти металлӣ чӣ бишавад? Зиёд. хосияти металлӣ кай зиёд мешавад? вақте ки тарафи франси бараванд элементҳо. варианти А-ра мебинем. магний, калий ва чӣ? Рубидий. ина магний, калий ва чӣ? Рубидий. ҷоши рубидий. ина магний, калий ва чӣ? Рубидий. яъне тарафи чӣ рафтесанд? тарафи франси рафтесанд. тарафи чӣ? тарафи франси. мора савол чӣ гуфтеса буд? бо тартиби зиёдшавии радиус.
یعنی طرف فرانسی که رفته سواشه، یعنی جواب درست وارنتی ا می شود. چی برای که خاصیت متل چه چیزایی زیاد چیزایی. چه وارنتی ب نشید، نه وارنتی ب را برو ببینیم. وارنتی ب برای اون نشید که کالی، کلسیم، مگنی اینا برات کم می شود. فهمو؟ باری بریلی لیتینا باری بریلی بودی با کم شد نمیشه. ماده چی در کره زیاد بشه زیاد. ناتریم مگنی آلومینی اینا ناتریم مگنی آلومینی اینم چی میشه کم میشه. برام جواب درست وارنت چی شد؟ وارنت ا. سوال 90 در کدام قطار المنت ها با ترتیب خردشوی رادیوس جا چی میگه خردشوی رادیوس زیادشوی رادیوس باید چی بشه؟ طرف فرانسوی را خردشوی داشته ای فرانسوی دور بگریزه یعنی طرف فتار برای طرف چی فتار. سیلیسی مگنی فسفر میبینیم سیلیسی مگنی فسفر نگاه که یک تا کم شید باز زیاد شید خیلی را به نظر ما نمیگیریم وارنت یا نمیشه با ترتیب خردشوی میگه کربن مگنی و چی بریلی کربن مگنی و بریلی نگاه که یک خورد شید با چی شید زیاد شید مثلا به نظر نمیگیری اینا چی به نظر نمیگیری انا خردشوی رادیوس گفته سه اینا هم نمیشه وارنت بنشید وارنت اس کربن بریلی کربن بار و چی بریلی میبینیم کربن چی گفته بود کربن بار بریلی کربن بار و بریلی یعنی پدریت افتار دور شده سه یعنی در چی رفته سه در فرانس نزدیک شده در فرانس که نزدیک شده خود دی متالیزم میشه رادیوس چی میشه زیاد میشه نه که ما را چی برسه خردشوی رادیوس وارنت اس نشه یعنی وارنت د میشه چی با آلومینی سیلیسی فسفر اینا آلومینی سیلیسی فسفر یعنی پدریت طرف چی رفته طرف فتار رفته سه خاصیت متالیش کم میشه که رادیوس هم چی میشه کم میشه برام جواب درست وارنت چی وارنت د. سوال 93 در کدام قطار المنت ها با زیادشوی خاصیت غیر متالی هستند خاصیت چه غیر متالی زیاد شد کی خاصیت غیر متالی زیاد میشه طرف فتار رو نه نگاه کن اکسیژن سولفور سلن اکسیژن سولفور سلن اینا برای در فتار دور شده سی این جواب درست شده نمیتونه نه این جواب درست شده نمیتونه خلور سولفور فسفر خلور نه خلور سولفور فسفر اینم افتار چی شده سای دور شده سای значит که اینم جواب درست شده نمیتونه انا کربن نیتروژن اکسیژن کربن نیتروژن اکسیژن انا این طرف چی رفته سه پدیده طرف فتار رفته سه برام جواب درست چی میشه وارینت اس با زیادشوی خاصیت غیر متالی میگه طرف چی رفته طرف فتار نیتروژن فسفر ارسنه میشه برای چی برای که اینم افتار دور میشه درش میریم سوال چند سوال 94 المنتی استاد از روی خاصیت‌های شیمیایی با کدام المنت از همه بیشتر مانند است از همه بیشتر نه اتم مثلا استاد از روی خاصیت شیمیایی با کدام المنت از همه بیشتر مانند دارد همونش مانند دارد که نگاه کن مثلا کلسیم با مگنی در از یک گروه هرچند در گروه دی اسوسیان هم هست یعنی هرچند در جایشون پلوس دارن با او یک ریاکسیون میکنن یعنی مگنی 8 مرتبه کلسیم 8 مرتبه پلوس 8 خاصیت شیمیاییشون یخیلن حالت یخیلشون یخیلن در جایشون یخیلن بسیار چیزشون چی یخیلن یعنی تو باید یک وارنت را بیایی که در از گروه باشن و یا بیشتر خاصیت شیمیاییشون یخیلن یعنی نگاه استاد در گروه چند استاد در گروه 7 نه استاد در گروه 7 است یک المنت را بگی که خاصیت شیمیاییش رنگی همین باشه در همین مانند باشه یعنی این ارسن میگه ارسن اسم دوری میایم ارسن این ارسن چه ارسن گروه 5 استاد در گروه 7 خاصیت شیمیاییشون یخیلن نه این خاصیت شیمیاییشون چی یخیلن نیست وارنت ب پولونی میگه پولونی هم چی در کنگ جای وایم جواب درست چه نمیتونه که چی پولونی نه انا پولونی چی پولونی اینا پولونی دبرشای پولونی значит که منو را که نداید دوران خاصیت شیمیاییشون خیلی این اصلا در گروه 8 اسوسیه بگیم این المنتی галоген های این پولونی вообще متالای خاصیتش вообще دیگه چیه ایشش کلان فرق میکنه یعنی نمیتونش جواب درست شده بعد وارینتی اس هم میبینیم رنی رم نمیتونش جواب درست یاد میشه یعنی برای چی یاد میشه برای اون که اسید قطعی یاد در یک زیرگروه هن هرچون در گروه 7 اسوسیان یعنی در زیرگروه галоген ها کنفیگوراسیون در خط ونچون یک نمود الکترون میگیرن یعنی در خط ونچون 7 میگیرن خاصیت شیمیاییشون چند یک خیلی برام جواب درست یاد شید این اگر نفهمیدی چی باید برگه سوال 95 المنت گرمانی از روی خاصیت های شیمیایی با کدام المنت از همه بیشتر مانند دارد با گالی مانندی ندارد چی با برای اون که گالی اینا گرمانی اینا گالی یا
дараҷаи оксидашон даҷ яхла нест. И плюс 4, и плюс 3 бигем оксиди олиш гали 2, аи германи оддай, яъне хосият химиявишон ҳам чиян дигар хелай. Барои ҳамин ҷавоби дуруст ин наметавонад шуда. Варианти Б титан ҳам намешавад. Чӣ ба? Титани дар гурӯҳи иловагиай. И асосидай. И дар қавати магнитиш дигар хеле электрон мегирад. И дигар хеле, яъне хосиятҳои химиявиш реаксияш тамоман дигар хелай. Фаҳмо? Яъне титан ҳам намешавад. Силитсий мебинед, силитсий метавонад шуда кунед. Германи дар зергурӯҳи силитсия, яъне қатъи силитсий метавонад шуда. Яъне силитсий плюс 2 плюс 4 дорад, инам плюс 2 плюс 4 дорад. Оксиди олӣ ҳарчун яхилай, кафедриясшон қариб яхилай. Яъне барои ҷавоби дуруст вариант мешавад силитсий. Арсен намешавад, барои ки дар гурӯҳи 5. 96 ҳам хеле арсен аз рӯи хосиятҳои химиявӣ ва аз ҳама элемент аз ҳама бештар дар кадомаш монандӣ дора мега, аз ҳама бештар ҳамош монанд дора ки дар як зергурӯҳ бошад. Ҷавоби дуруст фосфор мешавад. Яъне нигоҳ ки фосфор. Ина арсен, ҷоши арсен ва фосфор. Ҳарчун дар як зергурӯҳан хосият химиявӣ ҳарчун яхиланд, яъне бештар иштаиш чӣ доранд? Монандӣ доранд. Дар ҷои шушашон яхиланд, пайвастагиашон яхиланд, кислотаҳо, яъне конфигурасияшон ҳамашон чанд хосият химиявишон бештар иштаиш монандӣ дорад. Саволи 97. Ҳангоми пайваст шудани атомҳое ки электроманфиати яхила доранд, кадом банди химиявӣ ҳосил мешавад? ин қоидаи бачаҳо, ин саволо, ин се та савол қоидаи бандҳои химиявие. Нигоҳ кунед. Мега ки ҳангоми пайваст шудани атомҳое ки электроманфиати яхила дорад. электроманфиати чӣ бошад? Яхила. Мо шумо нав электроманфиат фаҳмидаем. Мисол гуфтем фтор аз ҳама электроманфитарин элементан. Ҳамхас аз ҳама электроманфитарин элементаи фтор мо мега ки савол мо дар онҷо чӣ мега? Электроманфиати яхила гуфта. Ягон элемент иш электроманфиатши даш яхила нест. ҳамон элементҳои электроманфиатшон яхиланд ки мисол 7 газоиди атоман агар бидонем, мисол фторд, хлорд, од, ашд ё газоиди атоман. Яъне д элементи яхила иш ба иш пайваст шеган. Мисол фторд и электроманфиатш чия яхила барои чӣ? Барои ки фтор бо банди якчанда бо фтор пайвасттай. Ё ки оксиген од чӣ хел пайваста? О банди чанда О. Ё электроманфиати ҳар душ чиян яхила. Ин мисол агар электроманфиати фтор 4 боша, айрам чанда? Айрам 4. Яъне электроманфиатош чиян яхилан. Яъне ҳангоми пайваст шудани атомҳое ки электроманфиати яхила доранд, кадом банди химиявӣ ҳосил мешавад? Банди чӣ гуна ҳосил мешавад? Банди химиявӣ, яъне банди ковалентии қуднок, беқуд. банди ковалентии чӣ? Беқуд. Вақте ки д ғайриметалли якхела пайваст мешавад, ва банди ковалентии беқуд мегам. Фаҳмо? Агар д ғайриметалли гуногун мебуд, қуднокш мегуфтанд. Ина як бор дигар. Дар натиҷаи пайваст шудани атомҳое ки электроманфиаташон фарқи калон дорад. Чӣ дора мега? Электроманфиаташон фарқи калон дошта бошад. Ина мисол натрий даи металл даҳо кунҷай, фтор бошад даи кунҷай. Натрий ва фтор. электроманфиаташон фарқи чӣ доранд? Калон дорад. Барои ҳамиқа ин чӣ гуна банд ҳосил мешавад? Банди ёни байни металл ва ғайри металл банди чӣ ҳосил мешавад? Ионӣ. Байни д ғайри металл банди ковалентӣ. Агар ҳар ғайриметалли яхила бошад ковалентии беқуд, ғайриметаллош гуногун бошад қуднок. Ина бо ҷавоби дуруст чӣ шуд? Ионӣ. Варианти Я. ҳангоми пайваст шудани атомҳое ки электроманфиаташон фарқи чӣ дорад? Мега фарқи кам дорад. фарқи чӣ доштаи? Фарқи кам. Мисол HDS ё ки H хлор, H хлор. ё ҳисоби ки электроманфиаташон фарқи кам доранд, ё ки SO2 ё ҳисоби ки электроманфиаташон фарқи кам доранд, яъне сулфур оксиген наздиканд ку электроманфиаташон фарқи кам доранд, барои ҳамиқа ҷавоби дуруст мешавад банди яъне байни д ғайриметалли гуногун банди ковалентии қуднок. Яъне ин се қоидаро шумо бояд чикор кунед? Аз ёд бидонед. Саволи 100. ҳангоми ҳосил шудани банди химиявӣ байни атомҳо ҷуфти электрони умумӣ ба вуҷуд меояд. Мега ҷуфти электронҳои чӣ? Умумӣ. ҳангоме ки ҷуфтшавии электронҳо мешавад, ин мисол нигоҳ кунед бачаҳо. Вақте ки гидроген қатъи хлор пайваст мешавад, як электрон хлор меоява, як электрони чӣ? Гидроген. Иш ба иш ҷуфт мешаванд, як та банди химиявӣ ҳосил мешавад. Яъне барои як банди химиявӣ ҳосил шудан д электрон иштирок мекунад. Яъне ҷуфтшавии электронҳо мешавад. ҳангоми чӣ? ҳангоми ҳосил шудани банди чӣ? Ковалентӣ. яъне ҷавоби дуруст чӣ мешавад? Ковалентӣ. ҳангоми ҷуфти электрони умумӣ гуфта банди ковалентӣ. Соли 101. ҳангоми ҳосил шудани кадом банди химиявӣ электрон қариб пурра ба як атоми дигар мегузарад? Электрон қариб пурра ба як атоми дигар мегузарад. ин ҷавоби дуруст чӣ мешавад? Банди ионӣ мешавад бачаҳо. Чӣ ба банди ионӣ? Барои он ки
мега ки як электрон қариб пурра аз як атом ба атоми дигар мегзарад. Мисол мо гуфтем ки натри фтор аз ҳисоби ки натри фтор электроманфиатш баланде ку натри зарядш плюс 1 иш минус 1. Яъне ҳами натри электронша дар ин пурра метия зарядш меша минус 1 меша. Яъне инҷа чӣ гуна ҳосил меша? Банди ионӣ. Фаҳмо? Суоли 102. банди байни ионҳои мусбатзаряд ва электронҳои умумии озод мусбатзаряд ва электронҳои умумии озод дар панҷараи кристаллӣ чӣ ном дорад? И банди металлӣ мешавад бачаҳо. банди чӣ? И 6та мисоле ки ҳозир мо дар охирӣ гузаштем, и бандҳои химиявӣ буд. Чӣ буданд? Бандҳои химиявӣ. Қоидашон бояд қоидашон аз ё бидонем. Ӯ се ташқи осонтар буд, ёшам бояд чикор кунем аз ё кунем. Ҷуфтшавии электронҳо бигӯяд банди ковалентӣ, қариб пурра бигиранд банди ионӣ байни металл ва ғайриметалл ва мусбатзаряд ва электронҳои умумии озод. Ин металлҳо ҳам бачаҳо, металлҳо иш барои ягон хула ягон намуд чиз мекунанд дар панҷараи кристаллишон банди чӣ ҳосил мекунанд? Банди металлӣ. Ин қоидаро бояд чикор кунем? Аз ёд кунед. Суоли 103. дар метан кадом намуди банди химиявӣ мавҷуд аст? Нигоҳ ки метан ин CH4 ҳам хаст. CH4 агар мо шакли графикиша муайян кунем, хай дар органика шумо медонед ки карбон ҳамвақт чанд 4 валента. Яъне 4 тарафаш гидроген мест. Кадом намуди банд дора? Бо нанависем ки банди гидроген дора. Банди гидроген намешавад. Барои чӣ? Байни ғайриметалл ва ғайриметалл и чӣ гуна бандаи? Банди коваленти. Банди чӣ? Коваленти. Агар ғайриметаллҳо гуногун бошад, коваленти қуднок як хела бошад, беқуд навкор кунем кудаҷа. Яъне банди чӣ мешавад? Коваленти. Ин мисол дар гидрокарбонати натри кадом намуди банди химиявӣ мавҷуд аст? Ҳам иҷода банди ионӣ дорад, ҳам коваленти. Чӣ ба? Инам агар структураша бинависам, натри H карбон осе, якум кор чикор мекунем? Якум кор тами бо хондаги судагира бояд бибарорӣ. CO3 минус чанд? Минус 2. Минуси 2 маънои ӯро дорад ки 2 оксигенай айда тарафаш дасташ чӣ? Кушода. Минус 2 маъно дорад ки 2 оксиген тарафаш дасташ кушода. Дигим кор. Карбон надам ҷа менависем. Ай 3 оксиген 2 чанд нависам? Як тайгаш мон ку ай и пара бо банди чанда пайса кунем. Чӣ бо банди чанда? Барои ки оксиген ҳамвақт бояд 2 валента бошад, яъне 2 та даст дошта бошад. Чӣ мон? Як та натри, як та гидроген. Мисол гидроген дар ҷо менависам, натри дар ҷо. аз ҳисобе ки байни металл ва ғайриметалл банди чӣ ҳозил мекунад? Ионӣ. яъне банди ионӣ дорем ва байни ғайриметаллҳо банди чӣ? Банди ковалентӣ. яъне кадом намуди бандҳои химиявӣ мавҷуд аст? Банди ионӣ ва чӣ? Банди коваленти. Варианти А. дар натрию H кадом банди химиявӣ мавҷуд аст? Хеле бе амхели як бора метавонем кор кардем. Натрию H. Натри заряш мақсад як валентае ку OH. یا ناتریو H. کدام نمونه بندهای خیمیایی یعنی ناتری و اکسیژن بین متال و غیر متال بندی کوالنتی بین غیر متال ها بندی کوالنتی یعنی بین متال و غیر متال ایونی بین غیر متال ها کوالنتی واریانتی د ایونی و کوالنتی ایتون نمی‌ریم بندی بین متال و غیر متال ایونی بین غیر متال ها کوالنتی این جواب درست واریانت چی واریانتی د فهمو تشکر با دقتتون. داوم ویدیو رو انتظار باشید.